раиси шӯрои Аврупо Доналд Туск зимни боздид аз Кулисарес ки яке аз бузургтарин манбаи оби мусаффо дар ҷаҳон маҳсуб меёбад ва табиати дилфиребу нотакрор дорад, ба захираҳои бузурги обии Тоҷикистон баҳои баланд дода, табиати зебою нотакрори кишвари моро ганҷинаи бузурги табиӣ номиданд. ҳангоме ки мо ба ин кӯли нодир назар меафканем, пеш аз ҳама неъмати гаронбаҳои табиат обро мебинем. Мо бояд обро ба тарзи самаранок ба шеваи устувор мавриди истифода ва истеъмоли худ қарор бидиҳем, зеро ин неъмати табиат сарвати муҳим маҳсуб мешавад. Дар ҳақиқат ин сарвати Тоҷикистонро ягон кишвари дунё соҳиб нест. Оби поку мусаффо ва табиати дилфиреб албатта дили ҳар бинандаро тасхир мекунад. Дар миёни кӯҳсор ганҷинае нуфтааст ки наҷотбахши башар аст. Худованд ба кишвари шумо сарватҳои бузурги табиӣ ато кардааст. Ин шаҳодати ҳикматест ки шумо мардуми назар карда мебошед. ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳалли мушкилоти вобаста ба об дар сайёра пешсаф буда, кишвари мо бо иқдому tashabbusҳои бузурги сарвари давлат дар масъалаи об ва дигар масоили муҳими байналмилалӣ дар сатҳи минтақа ва ҷаҳон мақому манзалати баланд дорад. Аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ қабули пешниҳоди навбатии пешвои миллат, даҳсолаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 низ далели пешсафии Тоҷикистон дар ин самт аст. имрӯз дар ҷомеаи муосир норасоии оби ошомиданӣ яке аз мушкилоти асосӣ ба шумор меравад ва саҳми Тоҷикистон дар ҳалли ин масъалаи доғироз бузург аст. Дар солҳои охир чорумин пешниҳоди ҷониби Тоҷикистон дар масъалаи об аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳон ба хушнудӣ пазируфта шуд ки ин муваффақияти бузурги миллати тоҷик ба ҳисоб меравад. имрӯзҳо на танҳо дар кишварҳои минтақа, балки дар ҷаҳон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун ташаббускори асосӣ дар ҳалли масъалаи норасоии оби ошомиданӣ ва ҳифзи захираҳои табиӣ дониста мешавад. иқдомҳои пайдарпайи ҷониби Тоҷикистон беназир аст, зеро кишваре ки дорои чунин манбаъҳои бузурги табиӣ мебошад, худро дар канор нагирифта барои ҳалли мушкилоти сокинони сайёра ғамхорӣ мекунад. дар ҳақиқат мардуми тоҷикро шахсияте роҳбарӣ мекунад ки сокинони сайёра дар орзуи чунин сарваранд. дар идомаи сафар раиси шӯрои Аврупо Доналд Туск аз кохи бонувон ва истироҳатгоҳи чорчамани ноҳияи Дарвоз боздид ба амал оварданд. дар кохи бонувон фаъолият ва маҳсули дастранҷи ҳунармандон муаррифӣ карда шуд. дар ин макон занону духтарон бо истифода аз муосиртарин таҷҳизоти соҳавӣ ба духтани сару либоси миллӣ, мактабӣ, тиббӣ ва дигар маҳсулоти зарурӣ машғул мебошанд. мавриди зикр аст ки дар кохи бонувон дар баробари сокинони мамлакат шаҳрвандони ҷумҳурии исломии Афғонистон низ ба омӯзиш фаро гирифта шудаанд. шаҳрвандони ин кишвари дӯст ба меҳмони олиқадр аз дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ёдрас шуда, амалӣ сохтани ин тадбири некро дар тақвияти бештари ҳамгироии миёни Тоҷикистону Афғонистон нек арзёбӣ карданд. дар истироҳатгоҳи Чорчаман бошад, намоиши ҳунарҳо, хӯрокҳои миллӣ ва дастранҷи сокинони ин ноҳияи кӯҳистони мамлакат ташкил гардида буд. зимни боздид ҳайати меҳмонон аз маконҳои зебову чашмаҳои ин минтақаи мамлакат ҳаловат бурда, чунин ибрози назар карданд. табиати дилфиреби Тоҷикистон дар ҳақиқат маро дар ҳайрат гузошт. ҳеҷ тасаввур карда наметавонистам ки Тоҷикистон дорои чунин мавзеъҳои зебою дилфиреб аст. дар ҳақиқат Тоҷикистон биҳишти рӯи замин будааст. инро вақте эҳсос мекунӣ ки аз наздик ин кишвари афсонавиро мебинӣ. пӯшида нест, дар ҳаяҷонам намедонам чӣ гуна Тоҷикистонро тасвир кунам, зеро зебогиаш мафтунам кардааст.